Имрӯз хулқи хеш ба симу ба зар кунанд, безар агар бародар зу ҳам ҳазар кунанд. Зардор агарчи нодон гӯянд оқил аст, безар агарчи доно мислаш ба хар кунанд. Зардор агар бимирад хешону ғайр гирянд, безар агар бимирад камчашм тар кунанд. Зардорро ба маҷлис ҷое диҳанд ба сар, безар агар биёяд ҷо тангтар кунанд. Агар як одами зардор новобаста вай дин дорад, вай намоз дорад, вай худо дорад надорад, барои мо шумо инаш ҳеҷ аҳамият надорад. Магар зардор аст, магар мансабдор аст, магар обрӯдор аст. Вақте дар хонадон ҳозир мешавад, ҳамаи мо шумо ба сар мехезем, мо шумо хуш ӯ инсонро қабул мекунем. Лекин як инсоне ки намоз мехонад, мусалмон аст, инсоне ки ба худо наздик аст, намози шабам дорад, лекин пул ки надорад, мол ки надорад, дар назди мо шумо қадр қимате надорад. Ин чӣ шурест дар ин даври қамар мебинам, ҳама офоқ пур аз фитнаву шар мебинам. Ҳеҷ шавқат на бародар ба бародар дорад, ҳеҷ меҳре на падарро ба писар мебинам. Мардумон рӯз беҳӣ металабанд аз айём, мушкил ин аст ки ҳар рӯз батар мебинам. Аблаҳонро ҳама шарбат зи гилобу қанд ҳаст, қути доно ҳама аз хуни ҷигар мебинам. Аспи тозӣ шуда маҷрӯҳ ба зери полон, тавқи зарин ҳама дар гардани хар мебинам. Тавқи зарин зеби асп дошт, ин мансабу ин пешвоӣ зеби одами хондагиву зеби одами доно дошт, лекин ин тавқи заррина дар гардани хар партофтам. Ҳолон ки барои хар ҳамон ҷил, ҳамон полоне ки зикр кард, ҳамон ҷили кӯна муносиб буд, на ин тавқи заррин. Ҳамин аст ки шоир Ҳофиз мегӯяд: аз тақозои замону гардиши чархи фалак, хирсро гуфтам тағою хукро гуфтам амак. Замоне шуд, мегӯяд, як замоне барпо шуд ки ҳамон одамое ки табиати хирсона доштанд ё табиати хукмонанд доштанд, онҳоро мо ба ҳайси амакиву ба ҳайси тағға истифода мекардем. Чикор кунем? Замоне шуд ки онҳоро мо тағға мегуфтем ва амак мегуфтем, дар ҳолате ки онҳо аз хугам, аз хурс, аз хирсам дида пасттар буданд. Духтаронро ҳама ҷанг асту ҷидол бо модар, писаронро ҳама бадхоҳи падар мебинам. Панди Ҳофиз шунав эй хоҷа, бирав некӣ кун, ки ман ин панд бе аз ганҷу гӯҳар мебинам. Надонистем қадри умматиро, надонистем қадри умматиро, накардем пайравии суннатиро. Дареғ аз уммати нуги забонӣ, чӣ бошад ҳол рӯзи имтиҳонӣ? Набошад рози арвоҳи набино, чӣ гуна бинадаш дар ҳашр фардо? Қатори умматон хонад чӣ хуб аст, қатори умматон хонад чӣ хуб аст, вагарна мушкили аҳли зунуб аст. Агар дар ҳашр гардонад зи ту рӯй, надорад суд он ҷо сад кани мӯй. Зи сидқи дил ба Аҳмад пайравӣ кун. Ҳазрати Мавлавӣ мегӯяд: зи сидқи дил ба Аҳмад пайравӣ кун, машав нуги забонӣ умматӣ кун. Агар уммат мешавӣ, агар мусалмон мешавӣ, сидқан мусалмон шав, зеро худои ту мегӯяд: ва ман кафара фа инна аллоҳа ғаниюн ҳамид. Ай бандагони ман, ай махлуқони ман, агар ҳамагӣ ҳамин 6.5 миллиард одаме ки дар рӯи дунё ҳастен ҳамат кофир кишен, ман боке надорам, ман бой ҳастам, ман ҳамаи шуморо сарнагун дар дӯзахам ҷо мекунам агар ҳамат ки кофир шед. Барои худованд кофир шудани шумо, мусалмон шудани шумо ҳеҷ боке надорад. Шумо ҳар чӣ мекунед барои ҷони худтон мекунед. Имрӯз ҳар одате дорен, ҳар маъракае ки дар хона дорен, тибқи дастуроти Қуръон кунед. Номтон уммат аст, сазовори умматиро шоиста бошед. Ҳамин номи умматиро дар девон, дар ҳамун номаи аъмолтон хат назанед. Мусулмон будани ту кай ба кор аст, мусулмон мурдан инҷо эътибор аст. Мурда дар вақти ғусл бо ғассол гӯяд ин ҳарф бо забони ҳол. Буд мислам мисли ту тару тоза, қуввате доштам ба андоза. Ҳамраи ҷисм буд ҷони ман, муддате гуфтам ину вони ман. Дар маҳалле ки кардаму гуфтам, буд фикрам аёламу ҷуфтам. То ки гаштам харобу бечора, нотавон ҳол зард рухсора. Меравам ба раҳи зиму борик, дар давом мегуфтааст, меравам ба раҳи зиму борик, медароям ба хонаи торик. Ин ҳама дар мақом мемонад, сари танҳом мефиристонад. Он чи бигзашт вақти ҷон додан, шарҳи онро Худоё донад ман. Баъд аз ин уқубҳост пай дар пай, менадонам чӣ бигзарад дар вай. Гӯш бояд ки бишнавад инро, бикунад фикри ҷони ширинро. Барои ин суханҳо гӯш дар кор. Гӯши сар бо ҷумла ҳайвон ҳамдам аст, гӯши дил махсуси насли одам аст. Барои ин суханҳо гӯши дил лозим. Гӯш бояд ки бишнавад инро, бикунад фикри ҷони ширинро. Чашм бояд ибраташ бинад, бар сари ҷодаи амал шинад. Ба чашм мебинӣ мурдаро мешӯй, ба чашм мебинӣ тобута мебардорӣ, ба чашм мебинӣ бурдаро дар лаҳад ҷо мекунӣ, лекин тааҷҷубовар аст ки худ ибрат намегирӣ. Худ ба худ намеой ки фардо ман ҳам дохили ин қабр ҳастам, ман ҳам албатта як мурдашӯеро баҳри ман мекобанд. Ин шаб ба ёди мо шумо намеояд. Чашм бояд ибраташ бинад, бар сари ҷодаи амал шинад. Ақл бояд кор фармояд, мурдаро бинаду ба худ ояд. Маханд инҷо ки миҷгони ту гирён аст дар фардо, агар резӣ дар ин ҷо ашк хандон аст дар фардо. Ба андӯҳи қиёмат зард кун рухсораи гулгун, басони шамси анвар моҳи тобон аст дар фардо. Макун ҷавру ситам бар ҷони худ аз тарки фармонаш, макун ҷавру ситам бар ҷони худ аз тарки фармонаш. Ба ғайри уқбаҳо ҳафт дар ки сӯзон аст дар фардо. Худо раҳмату мағфиратш кунад. Ба Худо қасам ҳама оят аст, ҳама ҳадис аст. Макун ҷавру ситам бар ҷони худ аз тарки фармонаш, ба ғайри уқбаҳо ҳафт дар ки сӯзон аст дар фардо. Касе гар андар ин ҷо хирмани тоат набардорад, касе гар андар ин ҷо хирмани тоат набардорад, ба сад афсӯсу ҳасратҳо пушаймон аст дар фардо. Чаро эй калмаҳаҷ, чаро эй калмаҳаҷ бо ҷилваи инзол минозӣ, валекин айшгоҳи хоксорон аст дар фардо. Ба маҳшаргоҳ гар ҳар кас ба ҳар сӯе равон гардад, ки майлони ҷунунӣ сӯи ҷонон аст дар фардо, ки майлони ҷунунӣ сӯи ҷонон аст дар фардо.